салому дуруд дӯстон, ёдатон бошад мо дар яке аз барномаҳои худ оиди ҳодисаҳое нақл карда будем ки дар футбол хело кам вомехӯранд ва хело аҷиб ҳастанд. Дар барномаи имрӯза ин мавзӯъро идома медиҳем ва ҳолатҳои дигари нодиртарин рӯйдодҳоро аз футбол нақл мекунем. Дастгирии шумо барои мо хело муҳим аст, бинобар ин лайкҳои қиматбои худро фаромӯш накунед. Мо бошем оғоз мекунем. ин видео бо сарпарастии 1x сохта шуд. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд, вале муҳимтар аз ҳама бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди Touchfoot. Ҳамаи ин дар ширкати бовариноки 1x. Маълумотҳои зарура дар комментария. Имкониятро аз даст надиҳед. оғоз мекунем аз нобарортарин футболбози соли 2013 Джонатан Уолтерс. Дар дақиқаи 45-уми бозии зидди Челси ҳамлагар тӯбро бо сар ба дарвоза равон карда ҳисоби бозиро кушод. Ин автогол буд. Чунин ҳолатҳои ногаҳонӣ бисёр рух медиҳанд. Дақиқаи 62-ум зарбаи кунҷӣ. Боз ҳам Уолтерс пеш аз ҳама ба тӯб расид ва бо сар автоголи дуюмро ба дарвозаи худ равон кард. Дар охирон дақиқаҳои бозӣ Уолтерс пеналти кор кард. Ин бадбахт хост худаш пеналтиро иҷро карда каме бошад ҳам гуноҳи худро назди мухлисон тоза кунад. Вале чӣ тавре ки фаҳмидед, бахт боз ба рӯи ӯ нахандид. Уолтерс натавонист пеналтиро дуруст иҷро кунад. ду автогол ва пеналти хато иҷро шуда. Бо ягон каси дигар чунин ҳолат рух дода бошад. Пас аз бозӣ Джонатан Уолтерс чунин гуфт: ин бадтарин рӯзи ҳаёт ва карьераам буд. Бале Джонатан, мо бо ту 100% розием. дар бисёр ҳолатҳо зарбаҳои ҷаримавии аҷиб ва иҷроиши ғайриёдии онҳоро дидан мумкин аст, вале футболбозони ҷапонӣ як чизи ғайриёдиро пешкаши ҳамагон карданд. Пеш аз иҷрои зарбаи ҷаримавӣ онҳо дасту ба даст давр мезаданд. Рақибон аз ин ҳодиса ҳайрон буданд ва тамошо мекарданд. баъди партофт ин раққосаҳо ба ҷаримагоҳ даромада гол заданд. фикр мекунам шумо бисёр ҳолатҳоеро дидаед ки футболбозон аз қарори доварон сахт ғазабнок мешаванд ва худро дошта наметавонанд. аммо дар чемпионати Фаронса ҳолати тамоман баръакс рух дод. дақиқаи 91-уми бозӣ ҷараён дошт. ПСЖ бо ҳисоби 1-0 пешсаф буд ва ба ҳуҷум рафт. Мбаппе имкони хуби голзанӣ дошт, вале рақибон ӯро сари вақт нигоҳ доштанд. Камераҳо ин ҳолатро сабт мекарданд, вале мухлисоне ки дар майдон буданд диданд ки ҳолати ҷолибтарин дар маркази майдон рух дод. дар вақти ҳамлаи ПСЖ довари асосии бозӣ Тони Шапрон ғайришашм дошт, рафти ҳаракати худро тағйир дод ва ба пои футболбози Нант бархӯрд. Диего Карлос бо суръати баланд ҳаракат мекарду имкони истодан надошт ва доварро аз пой афтонд. Шапрон хело аҷиб рафтор кард. баъди ба замин афтодан ӯ ба пои футболбоз зад. ин ҳоло анҷоми кор набуд. ӯ ба Диего Карлос корти зарди дуюмро дар ин бозӣ нишон дода ӯро аз майдон ронд ва ба фоидаи ПСЖ зарбаи ҷаримавӣ таъин кард. пас аз ин бозӣ Федератсияи футболи Фаронса Тони Шапронро гунаҳгор дониста ӯро 3 моҳ аз ҳаққи доварӣ маҳрум кард. дар бозии чемпионати Марокко ҳолати аҷиб рух дод. ҳимоятгарони дастаи меҳмон ду маротиба ба хатогӣ роҳ доданд ва дар натиҷа он барои ҳамлагари рақибон партофти головари идеалӣ гардид. ӯ хело зебо бо истилоҳ чересиба тӯбро ба дарвозаи рақибон равон кард. ҷолибаш он аст ки ин гол барои дастааш голи ғалабаовар буд ва он дар дақиқаи 93-ум зада шуд. ин бе ягон воима дар ҳақиқат ҳолати аҷиб аст. соли 2011 дар вақти бозии дӯстона Лионел Месси дар рақобат барои тӯб аз Криштиану Роналду баландтар ҷаҳида онро ба ҳамдастааш партофт кард. ин шояд ягона ҳолате бошад ки Месси дар ошёнаи дуюм нисбати Роналду бартарӣ нишон дод. зеро мо қаду басти футболбозонро медонем ва хабар дорем ки Криштиану ҳатто аз баъзе баскетболбозон баландтар меҷаҳад. дар бозии зидди Тоттенхем Нголо Канте голи хело аҷиб зад. баъди зарбаи ӯ тӯб аз мобайни пои се футболбози рақибон гузашта дохили дарвоза шуд, вале футболбози ҷапонӣ голи аз ин ҳам беҳтар зад. пас аз зарбаи ӯ ки бо гол анҷом ёфт, тӯб аз мобайни пои якбора 4 футболбоз гузашт. даври якажниҳои ҷоми Англия дастаи начандон машҳури англиси Сатан бо Арсенал вохӯрд. майдони хурдакак пур аз мухлисон буд. дақиқаи 83-ум ҷараён дошт ва тавре ки ҳама интизор буданд, Сатан аз Арсенал шикаст мехӯрд. ҳисоб 2-0 бурд. дар ин вақт камераҳо нафари хело аҷибро ба навор гирифтанд. марди шикамкалон бо иштиҳо пирог мехӯрд. ҳама фикр карданд ки ин мухлис аст, аммо не. тавре ки маълум шуд, ин қуриишканба дарвозабони дастаи Сатан будааст. Уэйн Шоу 45 сол дошта он замон дарвозабони эҳтиётӣ буд. дар бозии даври интихобии ҷоми ҷаҳон байни Аморат ва Мавритания аввалин чунин ҳолат дар футбол рух дод.
али солеҳ пас аз партофти ҳамдастааш хело зебо бо усули қайчӣ тӯбро ба дарвозаи рақибон равон кард. гӯё ягон чизи аҷиб рух надод. гол хело зебо буд, вале инҷо аввалин бор дар таърих офсайдро доварон неву компютерро муайян карданд, тавре ки маълум шуд зонуи али солеҳ аз охирон рақиб каме пештар будааст. аз ин сабаб ин гол ба ҳисоб гирифта нашуд, зеро офсайд буд. дар ин бозиҳо ин технология санҷида мешуд ва тавре ки хабар дода мешавад, дар ҷоми ҷаҳон он пурра истифода мегардад. дар бозии байни Эвертон ва Болтон дарвозабони Эвертон Тим Ховард тӯбро хост аз назди ҷаримагоҳ дур кунад ва зарба зад. ғайришаш дошт, тӯб ба дарвозаи рақибон дохил шуд. зарба чунон қавӣ буд ки дарвозабони рақибон ҳеҷ кор карда натавонист. бо ҳамин тамом дӯстон, умедворам ки барномаи мо ба шумо маъқул шуд. агар ҳамин тавр бошад, пас лайкҳои қиматбои худро фаромӯш накунед. бо шумо будам ман Беҳрӯз Артиков ва ин канали Футбародарон. хайр то барномаҳои оянда. муваффақу пирӯз бошед.